Бо барои мо ба қадар худо парвардгор давлат чунаи духтури шифои комил ҳамаҷа худо нигаҳбон. Гира накун. Фарзанд ҳамун фарзанде ҳаст, ки фикри падару модар мекунад. Умри мо мераваду номи наку мемонад, номи наку мемонад. Лаҳзаҳо мегузарад. 3 сол шид мардак ман мурдан шуд. Мардакам бадтари намешидам. Вақте ки мардакам мурд, хор шуд. Ба худо, очаҷон, ҳазор раҳмат, ки на ҳар одам ба қадри мард мерасад. Мард ин сутуни хонадонай. Ки ту дорӣ, аз ту ин Худованд умре ки чанд рӯзае ки мета, ҳамун умра биню, фақат ба хирсандӣ бинӣ, очаҷон. Аз